салом дӯстон, бозиҳои охирин рӯзи ҳафтаи гузашта хеле сергол сурат гирифтанд. Дар рӯзи якуми ҳафтаи нав бозиҳои шабро ба хотир меорем. Бозиҳои марказии ҳафта аслан дуто буданд: Барселона бар зидди Атлетико ва Ювентус бар муқобили Наполи. ин ҷо аз хоҳиш ва симпатияи ҳар як мухлис вобаста буд ки ӯ бартариятро ба кадом бозӣ медиҳад. Бозиҳо ки дар вақтҳои гуногун доир шуданд, мухлисон имкон доштанд то ҳар дуро тамошо кунанд. Агар имкони тамошо кардан надоштед, ҳамеша аз канали мо метавонед дар бораи онҳо тасаввурот пайдо кунед. Танҳо барои ивази як лайк дарҳол дар рӯзи дигар абзори бозиҳо ва дигар хабарҳоро дар канали мо бинед. дӯстон, дар миёнаи ҳафта як қатор бозиҳои муҳим мегузарад ва ҳамаи рақобатҳоро шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бозии Барселона ва Атлетико хеле пӯшида ҷараён дошт, аммо ин бозии пӯшида идеалӣ бо ҳуҷумҳои боақлона аз ҳар дуи тараф буд. Атлетико то гол дар хатти дифоъ дар сатҳи баландтарин бозӣ мекард. Шумораи ҳамлаҳо дар қисми дуввум хеле зиёд шуданд. Атлетико нишон дод ки Симеоне дар ҳамла бозии хубро монда метавонад ва дигар фикри он ки Атлетико автобус аст, аз сар бояд дур шавад. Бозӣ бо ҳисоби дӯстдоштаи ин дастоҳо 1-0, аммо ба суди Барса тамом шуд, вале ин 1-0 ниҳонӣ буд ки дар зераш ҳисоби 4-3 пинҳон аст. Рақобати дигари бузург дар варзишгоҳи Алlianz Ювентус ҳам бо ҳамин натиҷа тамом шуд. Он ҷо Юве бояд қасди худро барои бохти 5-1 дар бозии якуми дастоҳо мегирифт, аммо ғалаба насиби Наполи шуд. Ду голи Юве дар ин рақобат ҳисоб карда нашуданд. Ягона голи Наполиро бошад бозингари ҷавон Распадори дар дақиқаҳои иловашудаи нимаи дуввум зад. Аҷиб ин ки голро футболбозе зад ки ба ҷои Хвича Кварацхелия ба майдон омад. худи Кварацхелия дар 6 бозӣ гол надорад. Бояд донист ки пеш аз ин бозӣ 15 холи Ювентусро баргардониданд ва онҳо дар сурати ғалабаашон ба зинаи дуввуме баромаданд. Аммо Наполи масъалаи қаҳрамониро дар серия А ҳал кард. онҳо 7 бозӣ то тамом шудани мавсим 17 хол фарқият аз зинаи дуввум доранд. Якбора ба бозиҳои серия А ҷамъбаст мебахшем. Эмполи дар рақобат бо Интер ноком шуд. Нерадзуриҳо 3 голи беҷавоб заданд. Дастаи Милан ҳам дар ин давр бар Лече бо ҳисоби 2-0 дастболо шуд. Баъд аз баргардонидани 15 холи Ювентус, Милан ҳам аз чоргонаи Лигаи Қаҳрамонҳо берун шуд. Ҳар дуи дастаи шаҳри Милан бо Рома муборизаро барои зинаи чорум давом медиҳанд. Дар Англия дастаи Тоттенхем шарманда шуд. Конте пеш аз рафтанаш ишора кард ки ин даста намехоҳад зери фишор бошад. онҳо ҳаётро осон фикр мекунанд. Бо чунин менталитет Тоттенхем ба чизе намерасад. Баъд аз тамошои бозии Ньюкасл ва Тоттенхем ин суханҳои Антонио ҳаққанду рост. Агар Харри Кейн соли 2018 розӣ намешуд ки шартномаашро якбора ба 6 сол тамдид кунад, айни замон аз ҳамаи ин сархамиҳо халос мебуд. Даниэл Леви бори дуввум ба нафари дасторо бовар мекунонад ки таҷрибаи кор умуман надорад. Перишиш дар рафти бозӣ ба назди Стилини рафта мепурсад ки дар байни 4 дифоъгар чӣ кор мекунад. ҳама ин тағйиротҳои бемаънии Стилини ба он оварданд ки Ньюкасл бо ҳисоби 6-1 Тоттенхемро шикаст дод. ҳамчунин дар Англия бозии даври ниҳоии ҷоми Англия сурат гирифт. Брайтон ва МЮ дар вақти бозӣ ғолибро муайян накарданд. дар пеналтиҳо дастаи МЮ бо ҳисоби 7-6 дастболо шуда ба финали ҷомро хат гирифт. 3 июн дар Уэмбли дерби Манчестер дар финали ҷоми Англия хоҳад буд. аз бозии Бундеслигаи олмо рақобати дастои Байер ва Лейпцигро ҷудо мекунем. Хаби Алонсо дар Байер кори хуб карда истодааст. дар зарфи чандин солҳо аввалин шуда дастаро ба даври ниҳоии мусобиқаи аврупоӣ баровард. дар Бундеслига ҳам кори ӯ хуб ҷараён дорад. ин навбат бачаҳои ӯ Лейпцигро бар ивази бозии сатҳи олӣ бо ҳисоби 2-0 шикаст доданд. дар Фаронса рақобати ҷолиби дастои Лион ва Марсел бо ғалабаи Марсел ба анҷом расид. ин ҳам дар ҳолест ки дар аввал Лион имконияти беҳтари ғалабаро пайдо кард, вале бозигарони Марсел ба худ омада голи муҳимтаринро бо кӯмаки рақиб ба сама расониданд. то дақиқаи охири ҳисоб баробари 1-1 буд, вале автоголи Густо пирӯзии марселиҳоро таъмин кард. Марсел як имтиёз аз Ланс бештар дошта дар зинаи дуввум аст. мубориза барои рохатҳои Лигаи Чемпионот дар Лигаи 1 шиддат мегирад.
Ювентус мехоҳад хатти дифои марказро қавӣ намояд. Онҳо тобистони соли ҷорӣ мехоҳанд Калиду Кулибалиро ба Серия А баргардонанд. Гап дар мавриди хариди пурраи дифогари сенегалӣ намеравад. Туриньё ният доранд ки Калидуро ба аренда бигиранд ва дар сурати бозии устувораш сари хариди пурраи шаҳрномаашам андеша кунанд. Тобистони соли ҷорӣ дар Челси тозакунии ҳайат рух медиҳад. Гуфта мешавад ки яке аз он футболбозоне ки роҳбарияти лондониҳо ба фурӯш мемонанд маҳз Кулибалӣ аст. ӯ бо бозиҳояш ба боварӣ дар Стенфорд Бридж надаромад. Аз ин лиҳоз дар Челси дигар ба Кулибалӣ умед надоранд. Ин кори Ювентусро метавонад осонтар созад. Агар дар бозор харидори барои дифогари марказӣ пайдо шавад, пас Ювентус бо арендаи худ дар як паҳлӯ мемонад. Танҳо дар сурати пайдо накардани харидор дастаи Челси Кулибалиро ба иҷора мефиристонад. Барои дар Ювентус бозӣ кардан Кулибалӣ бояд иштиҳои худро паст кунад. Айни замон ӯ дар Челси дар як сол 10 миллион евро кор мекунад, аммо Ювентус танҳо 7 миллион ба ӯ дода метавонад. Месси бо як галат ҷомадонҳояш ба Барселона омад. Ба сайру гашт ва тамошо дақиқан бо 15 ҷомадон намеоянд. Лео чӣ балои дигар дорад? Табиист ки ҳамаи мо дарҳол фикри онро кардем ки Месси ба Барселона барои идомаи корномааш дар Барса баргашт. То ҳол ҳеҷ чиз маълум нест, аммо бозингари аргентиниро дар фурудгоҳи Барселона бо ҷомадонҳои бисёраш мушоҳида карданд. Ӯ мехост тавассути дари пинҳонии фурудгоҳ аз он берун шавад ва бе нигоҳи чашмони мардум ба ҷои мехостааш равад. Ва аммо дар Барселона сагу пишак ҳам Мессиро мешиносанд. Аз ин лиҳоз барои ӯ пинҳон шудан дар ин шаҳр хеле мушкил аст. Бозингари аргентинӣ метавонад ба дастаи ҳақиқиаш баргардад. Қаблан дар як ҷо омад мухлисон берун аз камераҳо аз президенти даста Жон Лапорта пурсон шуданд ки оё Месси бармегардад ё ин ки не. Ӯ дар ҷавоб ҳанг гуфт: шартномаи Месси бо ПСЖ тобистон тамом мешавад. Шумо аллакай хабар доред ки кадом дастаҳо ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Танҳо худи Месси қарори ниҳоӣ хоҳад баровард. Вариантҳо барояш хеле зиёданд: мондан дар ПСЖ, бозгашт ба Барселона, гузариш ба Интер Майами ва рафтан ба Арабистон ва шино кардан дар даруни пул. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбордорон дар паноҳи Аллоҳ.